салом мухлисони сершумори Барселона. тавре хабар медиҳанд харидани Гризман танҳо баъди гузарондани якчанд бозии муқаррар гардида ҳатмӣ мешавад. Атлетико имкон дорад ки ҳар вақте хоҳад ӯро бихарад. Усмон Дембеле намехоҳад ки Барселонаро тарк кунад ва тайёр аст ки шартномаро идома диҳад. Масъаларо дар ҳамин моҳ муҳокима мекунанд. Роналд Куман шартномаашро тамдид мекунад. Барселона аз ӯ унвонҳои чемпиониро интизор аст. Акнун хабари аз ҳама муҳим ва боварнокарданӣ рақами таърихи 10 бозингари ҷоҳони даста ва тарбиядидаи мактаби Ламасия Ансу Фати соҳиб гашт. Имрӯз дар бораи ин хабарҳо маълумоти пурра пайдо хоҳед кард. Дӯстон, футболи даставӣ як муддат ба истироҳат меравад ва мунтахабҳо рақобатҳои худро баҳри роҳ ёфтан ба ҷоми ҷаҳони соли 2022 баргузор мекунанд. Дар Аврупо моро якчанд рақобатҳои ҷолиби интизор аст. барои шавқовартар шудани тамошои онҳо дӯстонамон аз 1x ба онҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Дароед регистратсия кунед ва дар аввалин пардохт бо промокоди барсатижӣ то 1140 сомонӣ ба даст оред. ссилкаи бозӣ дар комментария. имкониятро аз даст надиҳед. талаботҳои нави шартномаи ҳуҷумкунандаи Барселона Антуан Гризман оид ба иҷора рафтанаш ба дастаи собиқаш Атлетико Мадрид маълум гардид. Блоггаринҳо эълон намуданд ки қарордод хариди адмии футболбозро дар бар дорад. мувофиқи хабари нашрияи Марка, харид баъд аз оне ҳатмӣ мешавад ки футболбоз дар шумораи зарурии бозиҳо ба майдон ояд. баъзан ин мадридиҳо метавонанд дар ҳар замоне ки барояшон мувофиқ аст футболбозро харанд. қарордод як мавсими иҷораро дар назар мегирад ва метавонад боз як мавсими дигар идома ёбад. Атлетико барои як мавсими иҷора 10 миллион евро пардохт мекунад ва барои харидан 40 миллион евро сарф хоҳад кард. дар ду мавсими гузаштаи Лигаи Чемпионҳо Гризман ҳамагӣ 4 гол задааст. 4 гол дар ду мавсим. дар мавсими гузаштаи Ла Лига байни нишонзанҳои беҳтарин чемпионат мақоми 8-умро касб намуд. поёнтар аз Аспас, Марино, Исак, Эл-Несери, бо Суарезу Бенземаву Месси ҳатто муқоисаашам намекунем. ҳуҷумкунандае ки барои харидаш 120 миллион евро сарф карданду дар як мавсим 35 миллион евро маош мегираду ҳамагӣ 13 гол мезанад. магар маблағи масрафгардаро ҷавобгӯ аст. 10 миллион барои иҷора, 40 миллион барои харидаш ва 35 миллион еврои дигаре ки Барселона бояд 2 соли дигар мувофиқи шартнома барояш пардохт мекард. дар маҷмӯъ 120 миллион евро хоҳад шуд. шояд роҳбарияти Барселона на он қадар ахмақанд ки мо мепиндорем ва ин ҳам як қилаи хубе аст. ба қавли бобои ғулум шафтолуи гап хайрат ки аз ӯ ҳам халос шудаанд. Барселона барои идомаи шартномаи нимувзатгари даста Усмон Дембеле кор бурда истодааст. роҳбарият бо агенти футболбоз вохӯрӣ намуданд то хоҳиши идома додани ҳамкориро бо Усмон барояш хабар диҳанд ва муҳлати музокиротро муайян созанд. тарафҳо ба хулоса омаданд ки масъалаи идомаи шартномаи футболбоз моҳи сентябри соли ҷорӣ баррасӣ хоҳад гашт. худи футболбоз низ хоҳишманди идома додани шартномааш аст ва дастаро тарк карданӣ нест. ӯ соли 2017 аз дастаи Боруссия Дормунд ба маблағи 105 миллион евро ва 40 миллион евро мукофотпулӣ иловагӣ ба Барселона гузариш намуда буд. намедонам барои чӣ, вале ҳоло ба ӯ эътимоди калон дорам. дилам мегӯяд ки мавсими ин сол ӯ дар майдони футбол ҷило медиҳад. хеле истеъдоди бузург дорад ва давандаи олидараҷа мебошад, чӣ бо тӯб, чӣ бе тӯб. ӯ гунаҳгор нест ки пои шишагин дораду дам ба дам ҷароҳат мебардорад. шояд сабаби зиёд лат бардоштанаш тамбал буданашду муносибати ҷиддӣ ба касбаш надорад, вале ӯ 24 сола асту ҳоло ҳам ҷавон аст. барои сари вақт ислоҳ шуданаш пештар дар ҳайати даста рақобатҳои шадидар мегузашт. айни ҳол имкон дорад ки тамоми маҳорати касбиашро ба мухлисон нишон диҳад. Барселона музокиротро оид ба идома додани шартномаи сармураббии даста Роналд Куман аллакай шурӯъ кардааст. 2 ҳафта пеш Жоан Лапорта бо агенти мутахассиси голландӣ барои муҳокимаи ин мавзӯъ вохӯрӣ анҷом дода буд. Лапорта якчанд шарт гузошт ки идомаи шартномаро имконпазир мекунад. аввал ин ки Барселона бозии хуби бардавом нишон диҳад ва дар давоми мавсим ба нокомиҳои ғайриинтизор дучор нагардад. дуюм ин ки аз Куман унвонҳои қаҳрамониро интизоранд, бахусус унвони қаҳрамонии Ла Лигаи Испания ва Лигаи Чемпионҳо. шарти сеюм ин аст ки сармураббӣ бояд барои рушди касбии Рикард Пуч ва барқарорсозии сатҳи Самуэл Умтити мусоидат намояд. шартномаи ҳозираи Роналд Куман то соли 2022 муҳлат дорад. навакак Люк де Йонги машҳурро ба даста овардем ва дар якҷоягӣ бо Мартин Брейтвейт дар хати ҳамла бояд ки ягон дастаи аврупоӣ барои қаҳрамон гаштани ин ду футболбози моҳир дар Ла Лига ва Лигаи Чемпионҳо монеъ шуда натавонанд. фақат идомаи шартномаи Роналд Куман мондааст ки мо ҷоми қаҳрамонии ин ду мусобиқотро ба даст орем. Барселона ҳоло ҳамагӣ як мушкилӣ дорад ки кадоме аз ин ду бозингар барандаи унвони Пичичи, яъне нишонзани беҳтарини Ла Лига мешуда бошад. мумкин дар Лигаи Чемпионҳо Люк де Йонг ва дар Ла Лига
бошад Мартин Брейтвейт. ҳалли ин мушкилиро ҳам ёфтем. Пешакӣ муборак бошад Куман ва Лапорта. Агар Михаил Шумахерро сари чамбараки Москвич шинонем, ба фикри шумо ғолиби Формула 1 мешуда бошад? Дар Барселона рақами 10 нав пайдо гардид. Рақами таърихии даста ки баъд аз рафтани Лионел Месси ба ПСЖ озод гардида буд, ба яке аз истеъдоди ҷаҳони каталонӣ Ансу Фати дастрас шуд. Дар Испания рақамро аз ҳайати даста берун овардан ман аст. Барои рақами 10 пеш аз Фати Филиппи Каутино номзад буд, вале футболбози бразилӣ ин пешниҳодро рад кард, чаро ки ин рақам барояш фишори иловагӣ мешуд ва ӯ наметавонист ки истеъдоду маҳораташро пурра нишон диҳад. Ансу Фати 18 сола аз фишори иловагӣ натарсида масъулияти доштани рақами 10-ро бар дӯши худ гирифт. Ансу Фати моҳи август соли 2019 дар бозӣ бо Бетис бори аввал дар ҳайати Барселона ба майдон омаду ҷаҳонтарин бозингари блавгаринҳо дар таърих шуд. Баъди 78 соли рекорди пештараки соли 1941-42 гузошта шуда буд, дебюти ӯ рекорди навро гузошт ки ҳангоми ба майдон баромаданаш 16 солу 298 рӯз дошт. Баъди ин дебют аз ҷониби легендаи Барселона Лионел Месси таърифҳои зиёд шунида буд. Онҳое ки мегӯянд рақами 10-ро аз рӯи эҳтиром ба Лионел Месси бояд ҳеҷ кас намегирифт, хотирас мекунем ки дар ҳангоми ба қайд гирифтани футболбозон аз рақами 1 то 25 бояд ки номнавис шуда бошанд. онҳо бозингарони асосии даста маҳсуб мешаванд ва қонунан ягон даста наметавонад рақами дилхоҳашро аз саҳифа берун созад. барои ҳамин ягона меросбари Месси дар Барселона маъз Ансу Фати аст ки тарбиядидаи мактаби Ла-Масия мебошад. узр мехоҳам аз Мартин Брейтвейт ки рақами 10-ро ба ӯ надоданд. зарбаи хуб дорад ва новобаста аз ҷавон буданаш дар майдон хунсард аст. умедворам ки дар оянда исбот мекунад ки дар ҳақиқат арзанда ва меросбари Лионел Месси мегардад, чуноне ки Месси меросбари футболбози бразилӣ Роналдино шуда буд. шумораи зиёди маҳсулотҳои химиявие ки мо истеъмол мекунем ва истифодаи телефону компютерҳо ба саломатии мо зарари калон мерасонад. аз ҷумла рехтани мӯи сар, паст шудани иммунитет, надоштани риш, харобӣ ва сус гардидани қувваи мардонагӣ. ҳама ин бемориҳоро бояд бартараф кард, зеро саломатӣ неъмати бебаҳо аст. ширкати Азия Маркет барои давои ҳамаи ин дардҳо доруҳои табиӣ ва босифатро пешниҳод мекунад. ҳамчунин доруҳои мо барои бартараф кардани дарди меъдаву рӯда, паст шудани фишори хун, дарди гурда ва дарди гулӯ кӯмак мекунанд. барои фармоиш ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед ва ҳар нафаре ки аз номи канали мо муроҷиат мекунад таҳфиқ калон карда мешавад. орзуманди онем ки ҳамеша сеҳат ва саломат бошед.